ассалому алейкум натони азиз тоҷикони олам. Дар бораи Салмони Форсӣ ба шумо нақл карда мебинам. Салмони Форсӣ ва Али ибни Аби Толиб. Ҳар дами ино қиссашон дар ҳаёти ман як хел ҷошон вай аст муносиб аст ба шумо гуфтам нақл кардам. Али ибни Аби Толиб бутҳоро вай намекарданд, қабул намекарданд, бутҳоро напаристида буданд пеш аз ислом оварданашон. Ман пеш аз он ки аз Қуръон ба ислом оям, мин қабр гирди қабр одамо мегаштанд. Дар вақти СССР падару модарам мерафтанд, ман аз дурӣ нигоҳ мекардам, мегуфтам ки нодуруст аст мекунанд, ё ки тумора ман қабул намекардам. Фолбинора бад мебидам, ҷодугарора. Худам кӯдак будам, мегуфтам ки фолбинӣ чие, ҷодугарӣ чие? Ҳамин чизҳоро ман қабул надоштам. Ҳамин хислати Али ибн Аби Толибро Аллоҳ таоло ба ман додагӣ буд. Ман намегӯям ки маранг Али ибн Толиб не, баъзе хислатош мисоли хислатош дар ман хислатҳои ман дар ман монанд аст. Салмони Форсиро кадом хислатш монанд ки ҳаққро кофт, мисли манам ҳаққа кофт мекофтам. Ко чаро мо сурара мехонам, намефаҳмам маънош, чаро ки ман дар намоз медарем маънои оятро намедонам. Ваям ман дар байни коммунист будам. Коммунистӣ, ман тарбияи мактаби коммунистӣ, то ба канаса худо нест, дин афёни халқ аст, дин зараровари халқ аст ва рӯзаҳои моро мисол касе ки рӯзадор буд рӯзаҳошонро мехӯронанд, мулломоро аз саро бита мепарсанд дар мактаб. Моро мегуфтанд ки падару модаротон намоз мехонанд, ба мо хабар диҳед. Мо мегуфтем ки падару мадари мо намоз намехонанд. Хеле чизо буд дар вақти СССР. Бале баъд ана чӣ мегӯям, вақте ки Салмони Форсӣ чӣ буд, зардушт буд, оташпараст буданд аҳли оилаш аз Ирон. Оташпараст зардушт буданд. Баъд ӯ оташдон рафт, гуфт ки чи аст ки ино мепарастанд? Мисли ки ман медидам ки гирди қабр мегарданд. Чи гирди қабр ино мегарданд? ҳайрон шуд. Гуфт ки не, ин мада маъқул неста. Баъд ахир баромад аз Ирон, омад ба тарафи чӣ мегӯянд, давлати Туркия омад. Дар Туркия дид ки ҳамин хел одамо чӣ ҳастанд, дига христиан ҳастанд. Баъд омад ба тарафи чӣ омад, ғарб омад, дар оҷа католику қати вохӯрд. Баъд омад бо дар кишвари христиан ки якта христианин тоза масиҳӣ гуфт ки матра мебинем ки ту просто вай мекоби неким ту аниқ дини моро чӣ кардани нест, пайравӣ кардани нести. Мега ҳо ман ҳақиқата ҷуста истодам. Баъд мегӯяд ки дар кишвари араб як мега пайғамбар ба дунё омадаги, шояд ки ҳақиқати ҳамон бад мега мувофиқоят. Баъд мега ки ки аст? Мега ҳамин хел. Баъд мега ки ҳам як Муҳаммад пайдо шудаги ҳамон ҷара, шояд ки ҳамон дини ҳамон туда мувофиқ биёяд. Ва мебиёяд ба ҷазирату араб мебиёяд Салмони Форсӣ, дар онҷа бачаи ёш, баъд дар онҷа медарояд. Баъд мегӯянд ки аз се аломат қати мега пайғамбара ту метавонӣ ки бишиносӣ. Аломати якумаш ин аст ки мега доим табассум аст, табассум дар рӯяст, доим мега бо табассум бо одамо мега гап мезанад. Ба ин аломат мега даво ҳаст, мега ки ҳамаи одам доим бо табассум нест ку. Ягон инсон ҳаст ки доим нигоҳ мекунад, фикр мекунад ки хандаи судааст. Пайғамбарам салом доим бо табассум буданд. Мегӯянд ин ахлоқи якумаш ки табассум қати доим, агар вақте гап зад бо шумо, бо табассум бо шумо гап мезанад. Дуюмаш ки садақа метия ба одамо туҳфаро қабул мекунад. Туҳфа агар овард касе бигӯяд ки ин туҳфа аст, гиред, туҳфаро мегирад, садақаро мегирад, қабул намекунад, ба одамои муҳтоҷ тақсим мекунад. Сеюмаш ки дар пушташ як чӣ дорад, аломат дорад, мегӯяд байни ду шонаи пушташ аломат дорад. Баъд Салмони Форсӣ инак медонад, мегирад хислатои пайғамбар баъд аз пасаш мешавад. ҷуста меяд, дута аломатша дарёб мекунад, мебинад ки пайғамбар ҳамон табассум мекунад, ҳамон аст, мега ин аст ба фикрам. Баъд мебинад ки туҳфаро мегирад, садақаро ба одамо тақсим мекунад. Баъд мега сеюмша чӣ хел мега вай кунад, айси нигоҳ мекунад ки чӣ хел бибинад, мега аломати пуштиша. Пайғамбар салом баъд арабои хеле вай доштанд ки хеле шонишонтем хеле як чиз сафеда мегиранд, дар китфошон хел мепарсанд ки барои намоз хонад, дар китфошон хел мепарсанд, ё ки дар китфошон хел мепарсанд, бо ҳамроҳишон хел мегардонанд, сафеда мисол. Пайғамбар дар пушташон хел сафед парчидаги буд. Пайғамбар ба тарафи салом мега ки биё, мега хел мегирад, мега ки биё бин, мега чӣ мехоҳӣ бинӣ, мега биё бин, мега ва мебинем, мега ки ҳамина мехости бинӣ, мега ту ки ҳасти, аз куҷо омадӣ? Мега ман аз билоди Форс омадам ва ҳақиқатро меҷӯям. Пас мега ки он чӣ ки мега ҷусти, мега дарёфтӣ, мега. Пас мега бигӯ ту номат чист, ту аз кадом қавм ҳастӣ, аз кадом мисол ки шаҳр кишвар ҳастӣ? Мегӯяд ки номи ман Салмон аст, мега ман аз билоди Форс ҳастам. бале ҳатто пайғамбар дар ҳадисҳош омадагӣ ки Салмон мин аҳли гуфтагӣ аст. Салмон аз аҳли оилаи ман аст, имон меорад. Баъд омада ба халқаш дини ислома чӣ мекунад, вай мекунад, ҷорӣ мекунад дар кишвараш Эрон. мисли ки худованд маро аз ман дар ҷустуҷӯ будам ки мисол ман туморо қабул намекардам, гирд қабристон гаштан, қабристон рафта дуо кардан ҳастане ки қабул талаб кардан талаб мекунад. Хоҷа Бободини балогардон гуфта аз Бухоро рафта одамо
хоҷа болгардон дуоҳои моро қабул кунед астағфируллоҳи ширк аст охир худо ҳама гуноҳ мебахшад аст Қуръон мегӯяд ширка намебахшад ширк бисёр мекардам хурофотам бисёр буда вақти СССР ҳозир хеле алҳамдулилла хурофоту ширкҳои мо нест деге душ деге худо баракати олимои моро хабар мерасонад ама чӣ то маъруф ин Тоҷикистон ширку хурофоту бисёр аз байн рафт деге ман ширк хурофота тамоман қабул надоштам ҳатто ки намедонистам ки ҳамин хурофота ширка қабул намекардам гуфтам ки ин нодуруста ба фикр мекунӣ нодуруста мегуфтам коре ки намекунад анам Салмони Форсӣ ҳамин хело ҳақиқата кофт ёфт бо омад ба халқаш исломо чӣ кар ҷорӣ кард манам яд гирифтам омадам мисол аҳли оилама мисол чӣ кардам Тоҷикистонда таълим додам мисол навозям дар ин ютуб шумо таълим метавонед мисол як дар ояти Қуръон ки худованд як аз қавми як бандеро интихоб мекунад ва онро мефиристад барои таълим гирифтан пас мегардонад ба қавми худаш мегардонад қавми худро таълим диҳад ин қисмати ман дар бигем Салмони Форсӣ монанд ки ман дӯст доштам ки ёд гирам мо дар донишгоҳ се рай будем ман аз бигем миллати форс марафтан ки ухти Салмони Фарсӣ якта дига аз Африка буд Эфиопия буд мефтан ки бар хоҳари Билоли Ҳабашӣ ҳастӣ ва якта дига аз Европа буд ва мефтан ки ту хоҳари Суҳейб Румӣ ҳастӣ ҳамин хеле вай мекардем ба ҳамдигаримон шӯхӣ мекардем механдем ки хоҳари Суҳейб Румӣ аз Европа омадааст таълими ислом гирифтани хоҳари Салмони Форсӣ маро мефтан аз миллати форс омадааст хоҳари Билоли Ҳабашӣ аз Африка омадааст таълими Қуръон гирифтан ҳамин хеле хатаракҳо дар хобу шӯхӣ мекардем ба ҳамдига дӯстӣ мекардем механдем хурсандӣ мекардем ки худованд моро бо мисол ки аз пайравони ҳамно аз ҷумлаи ҳамон саҳобиё аз ҷумлаи мисол ки донандаи ислому Қуръону забони араби худованд моро гардонидааст алҳамдулилла ман хушбахтарин инсон ҳастам ки мусалмон ҳастам якумаш ва дуюмаш ин ки пайрави Қуръону суннат ҳастам сеюмаш ки худованд маро ба ҳамин роҳ бурда ва итоат аз Қуръону аз худованд мекунам пайравӣ аз Қуръон аз суннат мекунам ва дуои падар модарро гирифтам ва хизмати ислом мусалмонон ҳамватанони тоҷикӣ иншоалло ки дошта бошам хоб бисёр саломат хонавод сарбанд бошед ва подписаться лайк ва подписаться фаромӯш накунед